Салом алейкум бародарам, акаса хубен тинҷен. Бовари дорум созаи бародаро, илтимос баъди ки ҳамин видеоро ки мебинен, илтимос да ҳама бародарои мусулмон ҳамира паҳн кунен. Ҳамин таблеткаи мезим рости гап то ҳамиқа вақта чанд солое ҳастае ки мақсад мо мардум истифода мебарем, мардуми мусалмон. Основной худум мақсад ки ҳамин чизе ки мехӯрдум жулудкам да сахтӣ мекард, ягон чирус мекард, мақсад ки ҳал ки намешид, ҳамира мехӯрдум мегузаштаак. Оказывается, бародару, ида таркибош и пад мезим свинина доштаи. Ай поджелудочный свинина тайёр мекардиян, да байд мекардиян шамира. Ина титана ирам зарар дорад да саломати одам. Ина марамад бародару. Свиних желез. Эҳтиёт кунем бародару. Дига ҳамин чиза истифода набаре бародарои мусалмон. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ба худохостам то ҳам қарӯза ма намедонистам худованд мағфират мекуна. Ина пожалуйста. Ина получайте из поджелудочных свиных желез. Ҳамин чиза дига нахӯре бародару. То ҳам қарӯза да мошина мемонд бо ҳамин чиза ма. Субҳаналлоҳ. Видеоро паҳн кунем бародару.